салому алейкум, бародаро. Хушомтон ба канали марҳама лайка зентон, подписация фаромӯш накунтон. Ҳашмо ҳеҷ чӣ намеравад, бародаро. Бародаро, ҳамаи аккаунти якта мошинчишам дар фурӯшӣ. Toyota Corolla. Солаш 1997. Мана марҳама тохуша тамошо кунтон, ҳамаша мефаҳмонам. Бародаро, ин техосмотр то январи 2027 будааст. Мана утилизасияш гузаштагӣ, бародаро. Ин дар ини салонаш мошин нахаду, балонош нав, бародаро. 80% балонаш нав, нахаду камбудаш не, бародаро. барои ҳамин мана сабаби фурӯхтанашон дига мошин харидам, бародаро. барои ҳамин мефурӯшанд. нархаш 30,000 сомон бо каматон савдо мешавад, албатта. номери соҳибаш ҳамин екрананда ҳай. занг занитон, албатта ҷавоб медиҳанд. бо подробно ҳамаша мефаҳмонам. чизе гапу чизе кор. барои дастгириҳоятон, бародаро, якҷоҳон ташаккур. Якта лайку подписация фаромӯш накунтон. ҳамино поделиса кунтон, ҳамин аккаунт фурӯшанд. корашон иҷро кунанд. бародаро, худо нигаҳбонтон бошад. барои дастгирӣ якбор дига якҷоҳон ташаккур.